салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нархтиҷӣ. дар навори имрӯзаи мо салом алайкум. ира пластинка меган, бисёриҳо столбарам меган. Барои гирдои боғ, барои дурнои боғ, барои гирдои замин. ира бисёриҳо барои гирдои боғ истифода мебаранд. ана барои боғи ангурам меша, боғи малинарам меша. аи се раз мерай 280 240 2 метра. рақамҳо дар зери навор. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.